якчанд васияти бузургон: то хам нашавед, касе наметавонад саворатон шавад. худованд барои мо ду гӯш ва як забон офаридааст, то шуниданамон бештар аз гуфтанамон бошад. дар талаби илм то ба гӯшаҳои олам низ роҳ рав. мероси гарон ва пурарзиштаре аз ростӣ ва дурустӣ нест. ҳеҷ кас маҷбур нест инсони бузурге бошад. танҳо инсон будан кофӣ аст. мардӣ на ин аст ки ҳамла оварад, балки мардӣ он аст ки дар вақти хашм худро бар ҷое бидорад ва пой аз ҳадди инсоф берун наниҳад. бузург касе аст ки дар синаи худ қалби кӯдакона дошта бошад. қурбоқа ки ба арши тиллоӣ гузошта шавад, боз ба ҳамон қулмоқ мепарад. умри ҷавонатро ғанимат дон, чун медонӣ ҷовидон нестӣ. дониш арзиши онро дорад ки ранҷҳо бикашӣ. мардумро дар ғайб ҳамон гӯй ки дар пеши рӯй тавонӣ гуфт. агар ҳама метавонистанд аз истеъдодҳои худ дуруст баҳра бигиранд, дунё ҳамон биҳишти маъвуд мешуд ки ҳама мехоҳанд. агар худ ба хештан эътимод надоред, дигарон ҳам ба шумо эътимод нахоҳанд кард. солеҳтарин фарзандон онҳое ҳастанд ки бо аъмоли худ боиси ифтихори падару модар шаванд. аз ҷое ки намак мегиранд, хокро ба он ҷой намепартоянд. ба қадат ҳам қад не, ба феълат ҳам феъл бош. шахсе ки бисьёр дурӯғ мегӯяд, бисьёр қасам мехӯрад. ба дарахт такя макун ки дарахт мепусад. ба инсон такя макун ки инсон мемирад. ҷанг хубӣ надорад ва сулҳ бадӣ. ҳайвонро аз пашмаш ва инсонро аз суханаш медоранд. бо дасти чап нахӯред, пас ҳар оина шайтон бо дасти чап мехӯрад. ҳадиси расули акрам саллаллоҳу алайҳи васалам. ояти қуръонӣ: ба худписандӣ бар замин роҳ марав, ки заминро нахоҳӣ шикофт ва ба баландии кӯҳҳо нахоҳӣ расид. бузургон гуфтаанд: сухан бигӯ то туро шиносанд.